ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. имрӯз хостам ки дар бораи интернет-магазин каме ба шумо маълумот диҳам. ин идея аз куҷо пайдо шуд? дӯстони азиз, бисёр бизнесменҳо вақте ягон бизнес мекушанд, яъне дастафкро ҳамон раёни худашонро расчод мекунанд, лекин бисёр имкониятҳо ҳаст. шумо метавонед ки аз почта истифода кунед ё ин ки аз компанияи здек истифода кунед ки ба тамоми территорияи Россия метавонед ки дастафка карда чанд баробар клиентҳои худро зиёд кунед. хеле дидед, яъне дар почта будем ва ҳамин идея дар сери мо пайдо шуд ва хостам ки як маълумоти кӯтоҳ карда барои шумо дар рӯи интернет-магазин фаҳмонам. интернет-магазин бисёр плюсҳои худро дорад. ҳоло хеле рушд кардагӣ аст, чунки аз магазинҳои традитсионӣ дида ин бизнес плюси калон дорад. инро албатта ман аз таҷрибаи худам гуфтаистам. вақте ки карантин шуд ва бисёр кризисҳо шуд, интернет-магазинҳо бурд карданд, чунки онҳо дастафка доштанд. интернет-магазин плюси аз ҳама калонаш дар ин ки яъне клиентҳояш ограничения надорад. агар шумо дар як ҷо мағоза дошта бошед, танҳо одамое ки дар гирду атрофи шумо ҳастанд, ҳамонҳо ба мағозаи шумо медоранд. агар худо накарда дар ҳамон ҷо ягон хел ремонт шавад, ягон хел маҳкам кунанд, ҳамонро аз сар то бегоҳ шумо ягон савдо карда наметавонед. лекин интернет-магазин ин тавр нест. аз тамоми ҷо занг мезананд, заказ мекунанд. ина бачаҳо, ман гуфтаистам, ина бачаҳо почтаҳоро пур карда истоданд, нигоҳ кунед. ина ба шаҳрҳо равон мекунанд, тар упаковка карда тариқи почтаи Россия инчун бо компанияи здек равон мекунам. интернет-магазин дар вақти карантин, яъне ҳама ҷо маҳкам шудагӣ буд, мо дастафка дар дома мекардем. курьерҳо бо мошин Московский област мебурданд, лекин тариқи здек ва почта то хона мо дастафка мекардем ки ҳамон вақт бизнеси мо яъне паст нашуд. ҳама бизнесҳо маҳкам шуданд, лекин бизнесҳои мо хело пеш рафт. инчунин ба Тоҷикистон ҳам дастафка мекардем. нигоҳ кунед, дар ҳамин ҷо инҷа авиакасса, ина Алабум, Даво, ширкати Даво, дар инҷа ина Валбрес кор карда истодааст. агар ҳаминро мо ҳамаашро алоҳида мағоза кушем, барои инҳо мисол 4 помещение дар кор ки рафта аренда гиред, ҳар як помещение алоҳида 20,000 рубли месупоред, ин чӣ қадар расходи калон. ҳар як тивайба кассаи чек алоҳида, обу свет, коммунали, ҳар як ҳамин расходҳои бениҳоят калон мешавад. бо инчунин клиентҳояш ограничение дорад. лекин набинед ки ҳамаи ҳамин бизнес дар ҳамин як ҷо, як офис пешрафт истодааст. клиентҳо заказ карда истоданд, дастафко ба тамоми территорияи Тоҷикистон, инчунин ба тамоми территорияи Россия рафта истодааст. яъне клиентҳо ограничение надорад. ман фикр мекунам ки бачаҳои мо низ бисёртар аз интернет-магазин истифода кунанд. бисёр бизнесменҳои мо ҳам мехоҳанд ки бизнесҳои худро тариқи интернет пеш баранд, интернет-магазин кунанд, лекин бисёриашон намефаҳманд ё ки специалист намерасад. мо албатта ният дорем ки оянда бисёр бачаҳоро омӯзонем, то ин ки рафта бизнесҳои соҳибкорони моро тариқи интернет пеш баранд, ё ки соҳибкорон омада ҳамин чизҳоро ёд гирифта бизнесҳои худро чанд баробар метавонанд ки даромадашро зиёд кунанд. ина нигоҳ кунед, бачаҳо дар ин ҷо тариқи интернет чоп мекунанд, ба ин коробкаҳо ҷобаҷо мекунанд, нехелин пӯздурини клёнка ки маҳкам мекунанд. нигоҳ кунед, телефон намеҷунбад, на хушро рафта ба дасти муштариҳо мерасад. инчунин чихо стеклашро падарка монда. агар шумоам аз ин чизҳо заказ карда мебошед, на авиакасса, ин рақамҳои Даво, Алабум, телефонҳо метавонед ки заказ кунед. дар ин ҷо бошад айфонҳо ҳаст, на айфонҳои XR дар дохили корпуси 13 Pro. как раз айни ҳол аксия рафта истодааст ки бачаҳои мо успед намекунанд. ина нав почтаро супорида омад, аллакай 3 ё 4 почтаи дигарро заказ шудагӣ. ин телефонҳоро боз тариқи почта ози упаковка карда бори дуюм бурда месупорад. дар ин ҷо бошад ширкати доруҳои гиёҳӣ, яъне метавонед ки ҳамаи инҳоро харидорӣ кунед барои баровардани ришу мӯи сар, барои шамолзадагӣ, бақуввати мардонагӣ, хулоса ба ҳамаи дардҳо қариб ки дору ҳаст. метавонед ки барои маълумоти пурра гирифтан ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. дар ин ҷо Валбрес, шодон тариқи Валбрес кор карда истодааст. умедвор ҳастам ки аз ин видеои мо каме ҳам бошад барои худ чизҳои заруриро гирифтед. кӯшиш кунед ки касоне ки бизнес доред, оянда бизнесҳои худро тариқи интернет пеш беред. касоне ки бизнес кушодани ҳастед, ҳатман интернет-магазинро омӯхта тариқи интернет-магазин бизнес кунед, ки ман боварӣ дорам ки тезтар муваффақ мешавед нисбати оне ки дар ягон ҷо бизнеси алоҳида мекушоед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда, хайр.